аллоҳи меҳрубон гуноҳҳои мову шуморо аф карда бошаву аллоҳи меҳрубон умраи моро ба даргоҳи бенаёзаш қабул карда бошаву аллоҳи меҳрубон моро соҳқу саломат ба ватанмон баргаштана насибу рӯзӣ карда бошаву аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастем аз ин макони муқаддас ба ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз бурдбориҳо пешрафту тараққиёт ободиву созандагӣ аллоҳи меҳрубон насибу рӯзии ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷикистон гардонда бошад. аллоҳу акбар.